ассалому алайкум бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасои қанди бобош, зиндаву сарбаланд бошӣ. шеруинар ма як канали дига кушодагиам, канали қанди бобо будуре. канали қанди бобода гапои бобота гӯш кунед. ку чӣ мега? як ҳама бозӣ кардан, ҳама конкурс кушодан. марам як конкурс, як попровид карданда кушодум. будроен аввали навор дар канали бобои қандай. ҳозир навор мекунам, гапҳо бисёр ане пеша гуфтем. ҳозир навор мекунам, ин наворро дар канали бобои блогер мемонам. навори дуюмша дар қанди бобо мемонам. будроен каналҳоро биёвед. камтарак насрин нестай. як ду видео тамошо кардам оиди конкурс, оиди бозӣ. яке барадатиҷӣ, яке муҳаммад тв. ташрифа медонед. ташрифа ба ҳарси ҳами шумо, ба ҳарси шумо не, ба ҳама бо чанд кас дига буда уҷа бозӣ мекарда. ҳар кас бар худаш бозӣ кеста. дига ҳамун занакҳорам дуромадиан, дига қайчӣ кесам, капсул кесам. занак оши тупа бибира. нахо капсул қайчӣ куна. оши тупа бибирада бихӯран мардум. оши тупаро бидунан мардум чхела. вали бисёр гапҳо дорам. бахшиш да тамоман асриним нест. хоб сухан ай яке ай бозингаро, яке ай конкурскуно, яке айму билет мефруктагиё муҳаммад тв ҳамноми ман. муҳаммад тв ҳамноми ани муҳаммад ҷон ҳамноми ма ҳастӣ. вақте ки нома ма гирифта будам, хеле мумкин таваллудам шуда боши, майдаак будӣ. нома мара додам муҳаммад. медони рӯзи қиёмат муҳаммад ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамномшем несте. ина бугу, ман ягон гапи таъқир намекунам, шахсияти ягон гап не. оё мо ҳамноми ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам нестем? меган ҳамнома шафоат мекунад. тира ман ҳамчун бародар, ҳамчун ҳамном бо тира бисёртар сахттар бо гап мезанам. наворта нав тамошо кардам. ҳам хамошинои қимат. чуа саволода ҷавоб намегардонӣ, бародари қандум, ҳамноми қандум, чуа саволои мухлисота ҷавоб намегардонӣ. чандта билет дорӣ? ина меяд чандта билет дорӣ? ман бугум чандта билет ай? миллион билет ай. ай миллионам зиёд ай. муҳаммад фардо рӯзи қиёмат ҳарду муҳаммадо пеши ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳанем хел сархаму хиҷолатзадаем. ту фақат ва фақат як саволда ҷавоб ди, чандта билет дорӣ? чун мухлисота гап намезанӣ? ту ин мошинои қимата овардай ба барада тиҷирам, ябора ба барада тиҷи ба ҳамат ман муроҷиат дорам. ин қадар мошинои қимата овардаем. халқи тоҷикистони азиз ма хиёл го намефаҳмам. гапҳо маъқул нест. дуромади тамошо кардӣ? криша дорӣ? ман қатъи худут гап мезанам, қатъи хутон гап мезанам, ҳар сит қатъи кадме бозингара қатъи мо гап мезанам. барада тиҷиву ташриф дига шу дига бояд дигашам буд хавша тамошо накафту ҳамашам як мақсад ай. ҳуштуна да сартун бигирен. криша доре? ман бекришаём. ман қатъи шумо гап мезанам. кришоҳо қатъи кришоҳо гап занам. фаҳмидӣ? кришоҳо қатъи кришоҳо гап занам. халқаи хел жеребровка накунен. халқаи хел кришаи ман медонӣ ки ай? ту нумша нагӯ, ман нумша мегӯм. кришаи ман аллоҳ ай. аллоҳ меге мемирем ку хок мешем. фаҳмидӣ? гап бисёр ай. ман киём? ман муҳаммад ҷон бобои блогер.
оли бобои блогеро мешам бози ма конкурси ма анамияй анами конкурси май барои оли ма суҳбато мекунам конкурси бобот ана ҳамияй бародарони қандим муҳаммадҷони қанди бобош ақаллан чӣ хеле музика мондагии ту ҳамин тамошобинон муроҷиат мекунам ки ҳамин видеои мара стоп кунед буроенаи видео тансис гробами будроен тамошо кунед агар ҳамун музика шабеҳи ҳамин музика набоша бугӯ ки чизе мегӯй бугӯ хай тансис гробами будроен тамошо кунед музикаи муҳаммад ба ҳамун музика бароварай ту ягон эпизодтакша гирифтагиай бобот хиёлгон намедона ҳамуха пастию баландиҳои зиндагиро гапат мезанам ки фаҳмидӣ бемеҳнат роҳат нест почкой бинид мебирояд бемеҳнат роҳат нест меҳнат кардан дар кор фаҳмидӣ меҳнат кардан дар кор халқа фреб кардан дар кор нест ҳамноми ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам муҳаммад бародар тиҷӣ гуфт ки дуруғ ами чӣ гуфт ҳармай гуфт ҳармай ин кор кардаги ту ма гап мезанам ҳармай қуръон аст конститутсия аст ҳарче бояд мо эътироф кунем ҳармай халқа вай накунед дуруғу фреб накунед халқа ма шуморо оли гап задаистам боҷа чӣ кайсан халқ нав фаҳмидасе кам фаҳмидасе вақте ҷавоб намету ассалому алайкум меган мегардию салом намети мере ку ҷавоб те чанд билетай хоб калисе билета гап намезани хайд гап намезани музика тансор диско тансис гробами фаҳмидӣ ма кам фромӯш накунам иҷа қоғаза наисондум халқ фаҳмидасе ки бо наисонда ки на самом деле дуруғ будай мега дуруғ мегуфтай ма як чиша наисондум иҷа дуруғ накунед халқа фрем накунед ҳақиқатан бози шуморо мегӯм ки бози шумо дора ҳамун чиёро додаистед не ки халқ нахо ин қадар гумроҳ шуда боша нахо тоҷики сарбаланди ман ин қадар нафаҳма нахо худо мара худо наметиҳад худо ӯ одама дод ку бо нигаҳ ки бо чӣ хел мешава ӯ бемеҳнат роҳат нест ман мегӯм меҳнат мекунӣ ба роҳат мебинӣ тамом риштаи сухана дароз намекунам бозӣ дорум бозӣ бобота тамошо кунед мошини оварда мошинода агар бира 100 километрда қариб 60-70 литр бензин мехӯрад ки мегирава ки ҳайш мекунад ки ҳайш мекунад о даҳум тай навес мепусанд мерава бахшиша ки бояд ки таъхир кард бошам бозӣ бобот кубин агар ҳарм боша бигӯем ки ҳарма бозӣ бобот ёр ҳамаро монем қати бобот бозӣ кунед будурен канали бобои қанда будурен давомша тамошо кунед зиндаву сарбаланд бошед малол нашед бо мусфидо гап мезанам ман ба ҷои акат гап задаистам ё ки ба ҷои падарат